салому алайкум ба ҳамаи тамошобинони ютуб, ба ҳамаи подписчикони канали АЧОИБ ТВ. дар инҷа видео гап мезанем дар бораи ана ҳамин технологияи нав. бародаро, якум дар бораи характеристикаи ҳамин гап мезанем. ин ном дора моноколесо. Моноколесо маънои якчархаро дора. вазнаш 10 килограмм, суръати ҳаракаташ 22 километр час, қариб 2 соат заряд пур мекунад ва 15 километр, як заряд пур кардагӣ 15 километр ҳаракат мекунад ва бардоштани вазн то 120 килограмм вазн мебардора. педал намезани, мисол ранги велосипед. ягон садои зиёдӣ надора, сӯзишворӣ сарф намекунӣ, фақат зарядка мемонӣ, тамом. хуби шамиай. баъди шамиай бародаро ки якум барои кӯдако хатарнокай, барои кӯдакое ки то гӯем 13 ё ки 15 солара беҳад хатарнокай. барои як чарх дора худа идора кардан вақти то ёд гирифтани ҳамира беҳад хатарнокай. масалан ягон дар вақти амӯ галтидани ҳамин кӯдак мумкин осеби бисёр бинад. барои кӯдако тавсия наметем. шабона тамоман мумкин нест ҳай кардан. шабона барое ки мисол ягон свет фонарик надора. агар фонарик ҳам дар дастон боша ё ки свет ҳам ягон фар ҳам дошта бошед, не ки дар шабона хатарнокай. хубуш дар шаб ира ҳай накунед. сеюмуш дар роҳи мошингар тамоман тавсия дода намешавад. идора карданшам то хушрӯ ёд гирифтана осон нест. ман худум то амира ёд гирифтан ман мумкин ягон 100 бор зиёд ғалт давчун. бо як чизи дига баъду шамиаи бародаро ки ин 10 килограмм вазн дора. масалан заряди ҳамин чиз бумбура, заряди ҳамин яке нохос дар ягон ҷо бумбура як бори зиёдтӣ мешавад. агар мисол ягон ҷое ки мисол нақлиёт ҳаракат накунад, ай хел бугӯ ки ҷои нақлиётгард ҳеч намекунад. анқа хубиша ки ана хел чизоша ҷамъ мекунӣ, педалша ҷамъ мекунӣ, даста мегирӣ ё ки мошинда бор мекунӣ, далчи рафтан мегирӣ. тарафи хубишам дора. ане ки вақте ки ҷое ки нақлиёт набоша, мисол дар деҳот дар ягон раҳи дур бумирӣ, як бори зиёдтар хай 10 килограмм вазн бардошта гаштанда ифтигапо вазни сабук нест. мисол раҳи дироз боша осон нест. барои нав ёд гирифтан бародаро нишон метем шумода чӣ кор кардан дар корай. пешаи барои чӣ хел ёд гирифтан дар кора мира гап задан нархи амира мегӯм бародаро. ма ай хитой ай сайти алиэкспресс заказ кардум. ҳамин чиз ҳамин намудуш ай 12000 рубл то 18000 рубл. бо ҳаст айда қимат мисол размери чархи ҳамин 14 дюймай бо ҳаст 16 дюйм 18 дюйм ва ё калонтарам ва ё нисбат ба и суръати ҳаракатшам тезай. масалан яхелш 40 километр соат ҳаракат мекунад. зарядаш нисбат ба и бисёртар мебарад. дига намуд навигариҳои дига хел кардагиян. хел гирем и технология у қадар наве нест ки мисол нав истеҳсол карда бошад. масалан барои мо тоҷико ин чиз навай. ай хел гирем агар ҳамин чизе ки дар дасти ма дорум, дар дасти ма ҳаст, ҳамин худаш соли 2014 истеҳсол шудагӣ аст. ине ки барои мо тоҷико ҳамин чиз чизи навай. барое ки мо ками дар кам мардуми мо ҳамин чиза истифода мебаранд.
барои нав ёд гирифтан бародаро, кай мисол ма ози ёд гирифтагим вақте ёд гирифти аллакай дар назарат осон метавон. Инҷа як дона кнопка дора меҷиқи гирён мешава, ина як кора мондиву опа хез кади ҳаракат кади. Ай хел гӯем барои нав гӯй ки амира ёд бигирам, и хел ҳай карда тамоман намешава. барои нав ёд гирифтан мегирем мисол амира ина хел меоем пеш ягон дарахт ё ки пеш ягон девор хоб ина меқапем ҳамин ё ки ягон одам боша амрамон амра китфмон дастмон дар китфи анамон мемонем ина хел меқапем. ам хел мисол амида кам ам хели роҳгардира мисол гуфтестам ё ки девор боша роз боша анамуда роҳгардира ёд мегирем. Кам мисол қафо пеш чӣ хел мери хел ҳараката кам кардан мегирӣ. хоб бародаро, барои одамои нав ёд гирифтан ду чиза бояд фаромӯш накунанд. Якумуш ана ҳамин тасма барои нав ёд гирифтан бисёр кӯмак мерасонад. Масалан дар ин ҳамин даста мендозӣ барои камтар бехатар буданаш ана хел меқапиҳу масалан гирён мекунӣ ҳаракат мекунӣ. ина ёе ки дидестен дар ин ҳамҷа резинои сиёҳ задагӣ и заводской нест қатъи ҳамо комплект роӣ мекунанд. як чизи мачалка орен мулоими чизи хубай анаи тана пластмаси беҳад сахтай ҳами корпуси ҳами худуш вақте ки ҳамира дар ҳаминҷа клей накунӣ анаи поҳот зарби бисёр мехӯрад беҳад дард мекунад. аввал ман ҳамира клей накарда барои ёд гирифтан ёд бигирам гуфтам ки беҳад нашуд барое ки сахт зарб мехӯрад подард мешавад дигар намефорта ки ҳамира чиза ҳай кунӣ. аба вақте ки ира часпонӣ пора вақте ки дар ҳамин меҷиқӣ ана хел мисол ҷиқидӣ и чизи мулоимай пора тамоман по дард намекунад. масалан барои ёд гирифтан хела осон мешавад. ман барои чи якчархаро интихоб кардам ки ман худам дар деҳот зиндагӣ мекунам. ҳам дар деҳот истифода бурда мешавад ҳам дар шаҳр. бози мисол ман дар деҳот дар чӣ намуд роҳҳо ҳай кардагим марҳамат мемонам видеоро тамошо кунед. дар деҳот бародаро инами раҳи деҳота асфалти мисол уқасозам нест ё раҳи вайронаву чия неки мегардам ҷои корм хулосаи гап ай ҷои зистам қариб 3 километр дура 2 километр зиёдтар барои амқа ба ҳамин хотир ман гирифтам ки то ҷои корма рафтан омаданам осон шавад. то ҳамин қавақта ҳар саҳар мисол як тараф ним соата роҳай пиёда рафтан ане ки ба и боша 10 дақиқада то ҷои корма мерасам. 10 дақиқада яъне ки 2 километра 10 дақиқада тайм. дар шаҳр боша дар тамом намуди роҳҳои шаҳрӣ мегардам. масалан ма дар деҳот ҳамон қадар раҳҳои безеб ҳамон қадар падём ҳамон қадар чиёда ҳай кардагим. дар баландии 25 градус баландӣ падём озод мебароед ба шарте ки раҳи ҳамвор боша. чӣ қадар раҳ ҳамвор боша чӣ намуд падёми боша ма гуфти гапоки сангидагӣ ҳастум. бародаро нами одам мисол ҳамин чиза тамоман ҳай кардагӣ нест. ҳозир як камтарак мебинем чӣ хел мешава ҳай карда метавонем ё не. бё ай китфи ма қаб ремента қаб як потамон натарзида ай китфи ма оп рост вазнта туғри кун вазнта камтар пеш мекунӣ и ҳаракат мекунӣ. чӣ хела ёд гирифтӣ? Сатем
خلاصه نقل برای یاد گرفتن به حد دشواری میکنه که وقتی یاد گرفتی اول که یک بازیچه میتوه همی وزن ما پیش میکنی پیش میره قفا میکنی قفا ایده فرق نداره مثلا این خیل سوار میشوی یا که انا این خیل سوار میشوی یکون فرقیت نیست این گاز و ترمز هم وزن کتیا قفا کدی اوسته میشوه میسته انا ترمزه پیش کدی میروه یا این خیل شم فرق نداره این دوره کردن مثلا طرف راست چپ گردوندنم با وزن چخه که ولوسپد با وزن حرکت میداری یا منطقه تا سوار میشه اینه طرف چپ میگردیم یا طرف راست. خب این آخر بود برادرها این بود معلومات درباره انمی تکنولوژی نو. بسیاری آدما میگن چیز برای ما درکار نیست نه ما یگون گپا یگون توی دنیا را آدمش کمی نداریم باید که هم قدم زمان باشیم و هم خیلی چیزا استفاده بریم و فکرتون در کامنتاریا بنویسین ویدیو را لایک کنین و حدیث کنین ویدیوی نو در کانال АЧОИБ ТВ انتظار باشین.